салом дӯстон ва подписчикои канали мошинҳои фурӯшӣ. Бо як навори нави мошинҳои фурӯшӣ дар хизмати шумо. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, дар ин рақамҳо танҳо дар Viber, WhatsApp мошинҳои фурӯшиатонро равон кунед. дӯстон, курс баробар аст 1000 рубл ба 138 сомон. мо мегузарем ба навори имрӯза. мегзарем ба як мошини фурӯшӣ Nexi Daewoo соли бароиши 1996, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикае. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархш бошад 10,000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 71,000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд мошини состояниш хуба, ягон камбудӣ надорад. мотор, краска, салон, карочи дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷат надорад. тамом. харидор аниқ бошад, марҳамат занг занед, вариантотонро пешкаш кунед. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини обатии Opel Astra F соли бароиши 1993, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. нархш бошад 28000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 201,000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор простой, 2 электропакет, 5 моҳа таъмировка, 4 баллон нав, полни ходовой кадагӣ. мошин 100% газ бензин кор мекунад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини обатии Opel Astra J соли бароиши 1999, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 29000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 28000 рубл. мошин тозаҳак, салони моторшам тозаҳак, простой, 4 баллони нав, аккумулятори нав, документҳои 6 моҳи дигар. харидор аниқ бошад, марҳамат номерош дар рӯи экрани телефонаш занг занед, савдо кунед. мегзарем ба мошини обатии Opel Astra F соли бароиши 1997, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуросон. нархш бошад 27000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 194,000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд 4 баллон пачка, ходовои нав, ҳуҷҷатош 9 моҳи дигар, газ бензин, кондитсионер дорад, кор намекунад. алиш ҳам мешавад ба сечка. марҳамат номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини обатии ВАЗ 2106 соли бароиши 2003, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 10,000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 71,000 рубл. яксола ҳуҷҷат, 3 баллон нав. марҳамат номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини обатии ВАЗ 2107 соли бароиши 2005, объем мотор 1.5, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 18000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 129000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд мошини Россия хеле шидовардагиша, дастамошка кадагия, яксола ҳуҷҷат, мошин ба ҳамаи қоидаҳош кадагия. конкретни харидор бошад, занг бизанад. марҳамат номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини обатии ВАЗ 2108 соли бароиши 1996, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Нав. нархш бошад 30000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 215,000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед, савдо кунед. мегзарем ба мошини обатии ВАЗ 2109 соли бароиши 1995, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Исаравшан. нархш бошад 12000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 86000 рубл.
соҳиб мошин мегӯяд мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, кожни салон, магнитола, диск, самофер дорад. Марҳамат, номерош дар рӯи экрани телефонае, занг занед, бо савдо кунед. мегзарем ба мошини обатии ваз 2110 соли барои 2004 объем мотор 1.5 сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарх боша 18000 сомон ба курси 19 гардонем 129000 рубл. мошин 100%, 4 сентрзамок, 4 электропакет. марҳамат, номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини обатии ваз 2112 соли барои 2007 объем мотор 1.7 сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш боша 23000 сомон ба курси 19 гардонем 165000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд мошин 100% састияни зурай, 4 баллон нав, тонировкаш нав, ходовоишам нав будае. марҳамат, номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини обатии ваз 2115 соли барои 2004 объем мотор 1.5 сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш боша 17000 сомон ба курси 19 гардонем 122000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд 4 баллон нав, документош то соли 2021, ягон ҷойи мошин пусидагӣ надора, алиш ҳам мешавад ба ягон Opel Vectra Sedan хачибек. марҳамат, номерош дар рӯи экрана, занг занед, бо савдо кунед. мегзарем ба мошини обатии ваз 21099 соли барои 2004 объем мотор 1.6 сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш боша 14000 сомон ба курси 19 гардонем 100000 рубл. мошин састияни 100%, салонаш i015, электрони ҳамаш кор мекунад, 4 электропакет, ҳуҷҷатош 1 сола, 4 баллон дар ҳолати миёна қарор дорад, моторш инжекторай, ягон камбудӣ надорад, газаш простояй. марҳамат, номерош дар рӯи экрана, занг занед, савдо кунед. мегзарем ба мошини обатии Opel Astra J соли барои 2004 объем мотор 1.6 сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Москва. нархша нагуфтааст соҳиб мошин мегӯяд алиш мешавад дар мошини ба Тоҷикистон буда, яъне дар Тоҷикистон аст. 2 электропакет бо савдо ҳам мешавад. номерош дар рӯи экрани телефона. марҳамат, занг занед, маълумоти муфассалтарро аз худашон дастрас намоед.